ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Чемпиони пешина UFC Макс Холлоуей рақиби худ Конор Макгрегорро ба нокаути вазин равон кардан мехоҳад. дар муҳориба зидди Конор Макгрегор ман кӯшиш мекунам лаҳзае созам ки турнири UFC 300-ро гузарад ё ҳадди ақал ба монанди ҳамон турнир шавад. ман сахт мехоҳам ки дар муҳориба боз чунин лаҳзаро аз сар гузаронам. вақте ки ин корро одамони зиёд мебинанд, ин кори ҳайратовар мешавад ва агар ки ман ӯро нокаут карда ба хоб равон кунам, ин беҳтарин кор мешавад, гуфтааст Холлоуей. хотиррасон мекунам ки дар турнири UFC 300 Макс Холлоуей Ҷастин Гейҷиро ба нокаути вазин равон карда буд ва акнун рӯзи 12 июл дар турнири UFC 329 ӯ ин корро бо Конор Макгрегор такрор кардан мехоҳад. агар ба шумо ё ба шиносои шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо дӯстони худро тавсия медиҳем ки аллакай тӯли чанд сол мешавад ки дар хизмати мардуманд ва дар ин соҳа таҷрибаи калон доранд. шуморо шофёрҳои таҷрибадор бо мошинҳои комфортни ба роҳат ба граница бурда меоранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯякран занг занед ва бо ҳамроҳии ин дӯстони мо граница гузаред. ин бародарони мо ҳамарӯза дар хизмати ҳамватанонанд. чемпиони PFL дар вазни сабук Усман Нурмагомедов боварӣ дорад ки рекорди ҳамдастааш Ислам Махачевро ягон кас гузашта наметавонад. Иен Гери рақиби осон нест ва албатта ки ӯ ягон сюрприз оварда метавонад. лекин ман фикр мекунам ки Ислам барои ҳамаи чиз омода аст. мо медонем ки Иен Гери дар гӯштин ва греплинг проблема дорад. Ислам бошад дар замин рақибро хуб идора карда метавонад ва гӯштини Ислам хеле хуб аст. боз ӯ малакаҳои зарбазании хеле хуб дорад. ба назари ман Ислам Махачев беҳтарин ҷангвар дар ҷаҳон аст. корҳое ки ӯ мекунад дигар ягон кас карда наметавонад. танҳо тасаввур кунед, ӯ ҳозир рекорди Андерсон Силваро гузашта метавонад ва агар ки ӯ ин корро карда тавонад, пас дигар ягон кас ягон вақт рекорди Исламро гузашта наметавонад, гуфтааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунем ки айни замон Ислам Махачев 16 ғалабаи пайдарҳам дорад. танҳо ӯ ва Андерсон Силва дар UFC ин корро кардаанд ва агар ки Ислам дар муҳориба зидди Гери пирӯз шавад, пас ғалабаҳои пайдарҳами ӯ дар UFC 17 то мешавад ки ин рекорди нав хоҳад шуд. лекин рақиби дар пеш истодаи Ислам Иен Гери тамоман дигар нақша дорад. нисбати Ислам ман танҳо эҳтиром дорам ва корҳои кардаи ӯ маро шавқманд мекунанд. корҳое ки ӯ дар UFC кардааст ҳайратовар аст. лекин рӯзи 15 август вақте ки ман зидди Ислам Махачев мебаром, пас ман якум рақами панфу-пан ва чемпиони ҷаҳон мешам. ман бо бартари калон ӯро шикаст медиҳам ва вақте ки ин кор рух медиҳад, дигар дар ягон кас шубҳа намемонад ки ман беҳтарин ҷангвар дар сайёраам, гуфтааст Гери. ногуфта намонад ки муҳорибаи Махачев зидди Гери дар турнири UFC 330 мегузарад ки рӯзи 15 август дар Филаделфия баргузор мегардад. варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабов гуфт ки дигар нияти ба UFC баргаштанро надорад. ба ман гуфтанд ки дар ягон ташкилот як муҳориба гузарон ва баъд боз ба UFC омада метавонӣ. ман розӣ нашудам ва гуфтам ки хубтараш дар дигар ташкилотҳо баромад мекунам. дар худи ман хоҳиш пайдо шуд ки дар ташкилотҳои Русия баромад кунам, чунки ин ҷо ҳамватанони мо бисёранд. илова бар ин, агар ки дар ин ҷо ягон мушкилӣ шавад, пас ба ман зуд кӯмак карда метавонанд. дар Амрико бо ин чиз душвортар аст. албатта ҳастанд бародароне ки кӯмак мекунанд, лекин ба ҳар ҳол онҳо каманд. ман худам шахсан бо ташкилоти ACA гуфтугӯ гузаронидам ва охирон номае ки ман ба онҳо равон кардам, онҳо ҳоло ҷавоб додагӣ нестанд. ман барои онҳо шавқоварам, лекин оиди маблағ маслиҳат карда натавонистем. дигар ташкилотҳое буданд ки ба ман аз ACA дида пули зиёдтар пешниҳод карданд, лекин ин ташкилотҳои амрикоӣ буданд, гуфтааст Раҷабов. ҳамчунин Лоиқ Раҷабов гуфт ки ACA дар Тоҷикистон турнир мегузаронад. ман фикр мекунам ки моҳҳои октябр ё ноябр ACA дар Тоҷикистон турнир мегузаронанд ва агар ки мо маслиҳат карда тавонем, пас ман дар ин турнир баромад кардан мехостам, гуфтааст Лоиқ. ва дӯстон, аз ин суханҳои Лоиқ ду хабари муҳимро фаҳмидем. якум ин ки дигар ӯ дар UFC баромад кардан намехоҳад. дуюм ин ки ташкилоти ACA тирамоҳӣ дар Тоҷикистон турнир гузаронида метавонанд. мо бошем умедвор мешавем ки Лоиқ бо ACA маслиҳат карда метавонанд ва ӯ низ дар турнири ACA дар Тоҷикистон баромад мекунад. худи шумо дӯстон чӣ фикр доред? фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонобуду сарбаланд бошед.